илтимос бародарои азизам видеоро роӣ кунем ба истиқоматкунандаҳои шаҳри ваҳдат. Ҳамин духтараке ки дар ҳамин ҷо дидастен, ҳамин духтарак Салимова Рафоат, хонандаи синфи 10 ҷамоати деҳоти Симиган деҳаи Бакарон, аз санаи 21 моҳи соли 2024 аз хона биромадан ба самти номаълум рафта беному нишон шудагай. Илтимос барои ёфтанаш кӯмак расонен. ҳозир ман сурата пеш мебиёрам, як бори дига хушрӯ назар кунен ва рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран бировардагиам, дар ҳамин рақамҳои телефон агар ягон маълумоте дошта бошед метавонед занг занед. Илтимос мекунам аз ҳамаи тамошобино видеоро падилица кунен, лайк монен ва ба дурузиётон роҳӣ кунен ва инчунин дар WhatsApp группаву Telegram группаҳорам равон карданша фаромӯш накунен ва барои ёфтани ҳамин духтарак кӯмак расонен. Аллоҳ ёру мададгортон. бародарои азиз, хушхабар, алҳамдулиллоҳ, Ҳафизова Зарина духтараке ки ҳамроҳи ҷиянчаш гуфта будам айхонашон биромадагӣ рафтагиам 20 август соли 2024. ёд дорен ҳамин видеоро ман дар Тоҷикистон буданам карда будам. инаки моҳи август буд, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, ина шидеста хайла ноябр ҳисоб кунем. баъд аз 4 моҳ ҳамин духтар ҳамроҳи ҷиянчаш пайдо шуд аз шаҳри Кӯлоб. ино чӣ хел то Кӯлоба рафтагианд? кӣ бурдагия иноро то Кӯлоба? ва аз ҳамун хонае ки пайдо кардагианд шона ҳамҷа як занаки миёнасола ҳамҷа хай пайдо мекунад хони ҳамун занак. ҳозир занака иншааллоҳ ки мақомото ҳама пурсипос каресиян, ҳама айқафои ҳамин коран аниқ кардесиян ки духтар чӣ хел то ҳамун ҷо рафтай, то Кӯлоба чӣ хел рафтай ва чӣ ба ҳамун занак ҳамин вақт дар мақомото дар ягон ҷош муроҷиат накардай ай пайдо шудани ҳаминову ё ки дар хони ҳамун занак будан мисол ҳеҷ ҷода хабар додагӣ нестай. вақте видео паҳн мешавад аз ман чанд ха мегзара, хулоса хай сусу кофтукоб кардиам, мақомото дам додагӣ будиан, адресоша ёфтан, алҳамдулиллоҳ соҳибошон рафтан гирифтан оварданшон соҳ саломат будиан, алҳамдулиллоҳ ҳамнишда ягон чиштагӣ нестан, созан, ҳама саломатишон созавардиан. гапа зиёд накунем. аллоҳ ёру мададгортон. кадом нафароида ки боша авиакаса Исмоил Тоҷик дар шаҳри Санкт Петербург дар метро Приморский дар Железнаводский 68 ҳамин қурутобхонаи Исмоил Тоҷик кадомет ки омадагӣ бошед дар дарини ҳамин қурутобхонаи Исмоил ҳамин хея борнишон тесна ина диден ин инҷа қурутобхонаи Исмоил Тоҷикай ама катои тоҷики зал гуфтиу гапо ороишотиш тоҷикона одиёна тоҷикона деҳқонӣ гуфти ҳаму гапо ана авиакасаи мо дар як гӯшак шамихе бо авиакасарам сохтагем чиптаҳои ҳавопаймо ба дили пур ба тамоми гӯшаҳои рӯи дунё фарқ надорад ки ҷо сафар карданед метавонед ба ҳазир дар ини рақамҳои болои сар бахка мекунад ина дар ини рақамҳо метавонед занг занед ини рақамода боз ман хай дар рӯи экранам менависонем рақамҳоро метавонед занг занед чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунед. ҳазор раҳмат ба он нафарое ки видеои моро дастгирӣ мекунед ва шумо сабаб мешавед ки ҳамин одамои гумшуда пайдо мешаванд. аллоҳ нигаҳбон кунад.